Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, меҳмонони канали Оилаи Тоҷик дар Екатеринбург, апаҳо, хоҳарони меҳрубон, имрӯз ма бисёр хушбахтам ва мехоҳам ки хушбахтии худма қадди тамоми рӯи дунё тақсим кунам. Имрӯз мо орзуҳои падару модарамона амалӣ гардондем, онҳоро ба хонаи Худо гусел кардистем. бениҳоят хушбахтам. Ин орзуро мо фарзандҳо дар дил солҳо мепарваридем ки кай худованд розӣ мешавад падари модари мо зиёрати хонаи Худо мераванд. Ва кӯшишу ғайратҳои мо фарзандо буд, алалхусус кӯшишҳои ма буд дар Фаберли ки имрӯз мо тавонистем падару модара ба хонаи Худо гусел кунем. Худоҷон ҳамаи шуморо ҳам ба ин рӯз расона. Падару модарои шумо ҳам зиёрати хонаи Худо кунанд, агар кадагӣ набошанд то ба ҳол. И бениҳоят як хушбахтӣ аст вақте ки падару модара хушбахт мебинӣ. Ногуфта намонад ки 2 феврал зодрӯзи бародари ормонии ма, зодрӯзи Саадуллоҷон буд. Ва дар ин рӯз худованд розӣ шуд ки падару модари ма сафари хонаи Худо кунанд. Саадуллоҷон ҳам дар дил фақат ният дошт ки падару модара хонаи Худо равон кунанд, лекин умр вафогӣ накард, умр кӯтоҳӣ кард ва ба ин рӯз нарасид. Ва мо дар рӯзи зодрӯзаш ин тӯҳфаро барои бародармон мекунем. Рӯҳу арвоҳу шод мешавад иншоаллоҳ. Ва падару модар ҳам орзу доранд ки рафта дар хонаи Худо дар ҳаққи фарзанди ормонишон дуо кунанд ки худованд ҷоша ҷаннат кунад, хонаи охиратча обод кунад. дӯстони азиз, шумо ҳам дар ҳаққи бародари ормонии ма дуогӯ бошен. дар ҳаққи падару модари ма дуо кунем ки сафаршонро бехатар гардона Худоҷон соқу саломат рафта хонаи Худоро зиёрат карда ва пеши мо баргашта биёянд. дар куҷое бошен, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Худованд ба ҳамаи орзуҳои дилтон расен.